Як нафар ки сину солаш ҳам ба ҷой расидааст, мегӯяд, ки ҳама баландшавии нарх ва норасоию камбағалии мардум аз ҳисоби масҷидҳои бисёр муллоҳо ҳаст. Оё ба ин хел одам ислом чӣ ҳукм мекунад? Як бечора сину солаш ки гузашт, ин одами ҳушёр нест, касе гуфтааст, ин девона аст. Одами ҳушёр ҳеҷ вақт намегӯяд, ки баландшавии нарх, камбағалии мардум аз ҳисоби масҷиди бисёру аз ҳисоби домлаҳо ҳаст. Ин одами ҳушёр намегӯянд. Барои ҳамин шояд ҷин дорад, бародарои ҷинхон ҳаст, биёяд мода муроҷиат кунад, иншоалло равон мекунем бе пул ҳисоби худи ман, онҳо мехонанаш. Ин одам девона аст, ба худо қасам. Ин одам ҳушёр нест, ин одам беақл ҳаст, ин одам бефаросат аст. Ин одам агар ақлам дошта бошад, худо надорад, шариат надорад. Ин дурӯғ аст. Он пешонӣ ки ту дар замин мегузориву дар забонат ғайбати масҷид домла аст, ту дурӯғ мегӯӣ, ту намозхон нестӣ. Ин намоз дар пеши худо ҳеҷ қадру қимат надорад. Ту чӣ гуна забонат мегардад масҷида танқид мекунӣ? Чӣ гуна забонат мегардад аз бисёрии масҷид шикоят мекунӣ? Ту чӣ гуна мусалмон ҳастӣ, ки домларо танқид мекунӣ? Домла чӣ залал овард? Домла касе аст, ки пайғамбари худо мегӯяд: إن الله وملائكته وأهل السماوات والأرض وأهل السماوات والأرض حتى النملة في جحرها وحتى الحوت ليصلون على معلم الناس خيرا. پیغمبر میگوید، پیغمبر خدا میگوید الله، ملائکه های او، آن چیزی که بین زمین و آسمان است، مورچه در سوراخی، ماهی های در بحر، در حق دامله ها طلب مغفرت میکنند. پیغمبر میگوید در حق عالم ها طلب مغفرت میکنند که خداوند عالم ها را نگه دار، که اینها روشنی هستند، اینها چراغ هستند، اینا مردم از راه بد و از راه خطا خبر میدهند. اینا پیغمبر خدا میگوید. پیغمبر خدا میگوید ان الملائکه لتضع اجنحتها لطالب العلم. بسواد، بخیرت، زمانش گذشت، بس کن تنقید کردنم. با تنقید کردن تو عزت عالم کم نمیشود، آبروی عالم کاستن نمیشود. پیغمبر خدا میگوید ملائکه ها لتضع اجنحتها، گوش کنید، حدیث صحیح پیغمبر است، ملائکه ها پرهای خود مثل قالینه که شما در پیشواز یک مهمان میپرتایین، قناتهاشون میگذاشتند، عالم ها بالای اون قطع حرکت میکنند. پیغمبر خدا میگوید، پیغمبر خدا میگوید ان العلماء ورثة الانبیاء، عالم ها وارثای پیغمبرند. تو وارثای پیغمبر سنگ میزنی، تو از وارثای پیغمبر نالان میشوی. این برکت یعنی همون عالم ها هست که باز کمی برکت در بین ما و شما است. این دعوت واعظ ها هست که کمی در بین ما و شما برکت ها وجود دارد. و تو مولوی جنون گوش کن، به عقل و زینهاری و صد زینهار زینهار، زبان از رنجش مردان نگه دار. همان قوم برافت مبتلا شد، ز آزار دل مرد خدا شد. آیا آزار دل مرد خدا قیمتی می شود؟ بی برکاتی از آزار دل او می شود، از وجود او، از بسیاری او نمی شود. که 100 بار این جهان از آه دل سوخت، ولیکن بی ادب عبرت نآموخت. شناس ای کور دل، ترا میگه شناس ای کور دل آتش نفس را، بکن اندیشه روزی پیش و پس را. سگ از اخلاص آمد جنس آدم، ز بی اخلاصی آدم شد ز سگ کم. شما سگ اصحاب کهف بینیم، پی آدمای داملاها را گرفت، روز قیامت شکل آدم میگیرد، جنت میرود. لیکن آدمی که حرمت عالم نمیکند از سگ میگه درجهش پست است. من به این چی میگویم؟ همون سخن مولوی خدا رحمتش کند، هزاران کاروان رفتند دو دو، هنوز این سگها دارند او او. هزارها کاروان عالمها رفت زیر خاک شدن و این سگها از جکیدن باز نماندند. میجکن اینا، اینا سگ میگن، اینا میجکد. نخواه اهل علم شما تنقید کنید. Нахо касоне ки ғамхори шумо ҳам, ба Худо қасам, беҳбудӣ барои шумо мехоҳам биёранд, мехоҳанд ки шумо дар қабр роҳат кунед, дар рӯзи қиёмат иззат ёбед, дар дунё шумо маданият ҳатто пайдо кунед, бо инҳоро шумо ғайбат мекунед. Ба кадом қонун ҳамин рост меяд? Агар ин одами курдил, ин одам агар мегуфт ки аз рӯи инсоф мегуфт, баландшавии нарх, нарасидани мавод ё камбизоатӣ дар мардум аз рӯи казиноҳо пайдо шуд, ман туро мегуфтам раҳмат. Аз рӯи фоҳишахонаҳо пайдо шуд, аз рӯи арақнӯшиҳо пайдо шуд, аз рӯи танқиди олимҳо пайдо шуд, аз рӯи ғайбату аз рӯи хиёнат пайдо шуд, аз рӯи қиморхонаҳо пайдо шуд, аз рӯи он хонаҳое ки имрӯз 5-6 духтари тоҷик дар дохилаш мардҳои бегона ва худиро қабул дорад ва 5 сум ва 10 сум рӯзи дроз ҷавоб дода истоданд. Бо инҳо нарх баланд мешавад, додарои азиз. Бо инҳо ҳаво намеборад. Фаҳшу фоҳишагӣ тараққӣ кардааст. Ҳабиби Худо дар ҳадис гуфтааст, аку ман ҷое дар муаллим дорум, ту бар ин беақла ҳеҷ вақт пуштибонам намегирам, ту бар ин беақла гӯшам ку намекунам, лекин камтар дардам мекунад, каме дардам мекунад ки ин қадар меҳнату заҳмату кӯшиш барои ту бар ин инсон зарраи қадр надошта бошад. Пайғамбари Худо мегӯяд, ҳар вақтое ки агар фаҳшу фаҳшоӣ зиёд шуд, муриш пайдо мешавад, муриш зиёд мешавад, мурдан зиёд пайдо мешавад, ҳаво қоқ мешавад, ҳаво қоқ мешавад, дигар намеборад, хушк мешавад. Ва дигар ин ки ризқ азалӣ аст. Ин ризқ на дар дасти домло аст, на дар дасти раҳбари давлат аст, на дар дасти пайғамбар аст, на дар дасти малоика аст. Ин ризқ азалист. Ин ризқ Худованд дар қисмати ту чизе кашида бошад. Агар эй инсон, агар орд 200 сомон шавад, қасам ба Худо ман парво надорум, замоне ки Аллоҳ худша Раззоқ эълон кардагӣ аст. Ман ризқрасон ҳастум гуфтанд. Аллоҳ худша Раззоқ эълон кардааст, 500 сум ки шавад парво надорум, Аллоҳ мерасонад. Тура Худо ғайрата бигирад, амин мисли Робия Адвия намешавӣ. Робия Адвияро гӯш кунед қиссаша. Занак буд, зан мегӯяд ки агар тамоми замин оҳан гардад, оҳан, дигар ягон ҷои кишту кор намонад, кулли замин оҳан гардад, осмон аз боридан манъ шавад, тамоми мардуми рӯзи рӯи дунё агар аёли ман, фарзандои ман бошад, Робия Адвия мегӯяд, қасам ба Худо парвои нон ёфтани эшон надорум, замоне ки Худо худша Раззоқ эълон кардагӣ ҳаст. Инна Аллоҳа ҳува Раззоқ. Вай эълон кардааст ки ман Раззоқ ҳастум, ман ризқрасон ҳастум. Гуфтааст тамоми дунё оҳан шавад, замини киштикор боқӣ намонад, осмон аз боридан ман шавад, тамоми мардум фарзанди ман бошад, парвои нонёвии эшон намекунам, замоне ки Аллоҳ худша Раззоқ эълон кардааст. Ту маънои ин гапа агар хуб дарк кунӣ, бовар кун, баъд мумкин ту ислоҳ шавӣ, мумкин ислоҳ шавӣ. Ҳазрати Мусо алайҳиссалом, Худо раҳмату мағфиратшон кунад, дар қиссаҳо барои ибрат омадааст ки вақте ки Худо ҷонша мегирифт, кӯдакҳои хурдсол дошт. Мегӯяд моил ба сӯи ҳам фарзандои хурдсол шуду гуфт Парвардигоро, ҷон ман қабз мекунӣ. Ин ривоят аст, саҳеҳ аст, дурӯғ аст, ман намедонам, дар китоб хондам. Ҷон ман қабз мекунӣ, фарзандом ҳолаш чӣ мешида бошад? Аллоҳ барои таълими Мусо набуд, барои таълими мо одамои бесавод буд. Гуфт Мусо, назди дарё бирав. Назди дарё омад, асора гуфт дар дарё бизан. Гуфт асора бар дарё зад, дарё хушк шуд. Нигоҳ кард, дар зери дарё як санги хеле калоне. Гуфт рав, гуфт санга, гуфт ба асот бизан. Гуфт ҳазрати Мусо мегӯяд омад ба асош санга зад, ду булак шуд. Дохили санга тамошо кун. Вақте нигоҳ мекунад Мусо, дар дохили санг кирм ва дар даҳони кирм алафи сабз аст. Аллоҳ дар дохили санг дар ҳоли як кирма фаромӯш намекунад, ризқи ӯро дар дохили санг мерасонад, ризқи туро фаромӯш мекунад. از این خاطر برادرای عزیز و گرامی، فحش و فاحشگی، بی اطاعتی، نافرمانی، عرق نوشی و عرق فروشی، بی نمازی، از خدا نترسیدن، اوج که گرفت، الله اگر رحمان و رحیم باشد، آخه وای قهارم هست، قهارم هست، قهر میکند، جبارم هست، سخت میگیرد. حضرت مولوی میگوید به هر بنده وعید حق نظیر است که ایزی دیرگیر و سختگیر است. دیر میگیرد و سخت میگیرد. ما اصلاح شویم، ما همیشه با دعا باشیم، ما به سوی خدا رجوع کنیم. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میگوید یک سبب کمبغل شدن مردم و بلند شدن نرخ و نوا به چی وابستگی دارد؟ به نبودن موعظه. امر معروف ترک می شود. موعظه ها وقتی ترک می شوند، پند و نصیحت ها وقتی قطع می شود، این گونه بدبختی هم در جامعه پیدا می شود. خدا همه شما را در حفظ امانش نگه دارد. این برادر عزیز کسی باشید اثر اسلام بیار. تحقیر عالم و تحقیر مسجد آدم بیدین میکند. این شوخی نیست. ادبگاه محبت ناز و شوخی بر نمی دارد. از این خاطر قوت نیکی نداری بد مکن. در حق عالم ها و پیشواها و مسجدها خدمت کرده نمیتونی، سنگ نزن، غیبت نکن، پشتیبانی کن. مسجد جایی هست که الحمدلله برای شما اخلاق حمیده میدهد. اگر در وجود شما خدا ترسی را جای نکنند، شما عالم میسوزانید.